Ассалому алейкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷикстрой. Бародарои намо плиткаи ванара шукри Аллоҳи меҳрубонум тамом кардем. Тӯли қариб як ҳафта шуд. Азбаски кафел хеле майда буд, плитка майда буд. Инҷа бинед ин намудуш задем, ҳар цвета. Инҷа ин намудуш. Инаиш вообще гуфтуи гапо хуни ҷигар мукад. Алҳамдулиллоҳ хай тамомош кардем, затиркаш мондай. Ина хай ванара овардан, иншаллоҳ худо хоста боша. Як чанд рӯз пас ванара чӣ мекунем? Иншаллоҳ обозӣ мекунем. Иштияк мешад ай вана. Чӣ хеле бояд ин ванара якум тоҷик бачаҳо бисанҷам. Ина мехе карочи бародаро мнениёи худтонро дар комментариҳо бинависед, дастгирӣ кунед. Аз шумо миннатдор мешем, беҳтарин мешам, дар ҳақтон дуо мекунем. Воқеъ дар амони Аллоҳ дар ҳаққи мо дуо кунед ки мо ба хубӣ, ба хирсандӣ ҳамин кормон аст дават кунем. Амин.